Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Имрӯз дар бораи ман ин хел нашумевши наши салфетки аз ширкати Faberlic мехоҳам шумоёнба нишон диҳам. Аз ҳама беҳтарин салфетка со скрабирующей сеткой, дар дохилаш сетка дорад барои чиркои сахт. Анаинаш бошад, дӯстони азиз, универсальный. Худиста чоқчи махро бибарин, ҳама махадару тирезаю боли мизу ҳама чизба уборкава умуман нақс. Анаинаш бошад салфеткаи овозадор. Ҳама занҳои тоҷик ба фикрам ина медонанд. Салфетка барои оина, барои зеркала мегӯянд, мебел. Ин аз паи худ доғ намемонад. Яъне бе ягон хел средства мумкин аст ина истифода баред ва мебел, тиреза, оинаи шумо мисли нав бар ин мешавад. Ва анаинаш бошад салфетка тоже барои оина, ин дизайни наваш. Анакнун мехостам бо яке аз анамин салфеткаҳои овозадор бо шумоён як мастер-класс ё ин ки эксперимент гузаронам. Мехоҳам як эксперимент гузаронам. Ин крем, кстати, тоже от Faberlic, ин жирненький, чали ки занҳо медонанд, оина крема тоза кардан, ин кори осон не. Ва ҳозир маҳз средство для стёколки салфетка от Faberlic кати, анамина тоза мекунем. Ана ин средство, ина ки ман ҳар рӯз истифода мебарам, камтар мондааст. Ва салфетка барои оина.